тамошобинони муҳтарам, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. фаъолияти соҳибкорӣ ва рушди он дар Тоҷикистон. омодагӣ ба ҳодисаҳои фавқулодда, машқҳои мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. бар асари бемории сироятӣ дар Мадагаскар 74 нафар ҳалок шуд. муассисаҳои соҳаи маорифи ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ барои зимистонгузаронӣ омода мешаванд. тадбирҳои пешгирӣ аз сӯхтор дар шаҳри Истаравшан. фаъолияти соҳибкорӣ ва рушди он дар Тоҷикистон. Дар давоми 3 соли охир дар мамлакат беш аз 800 корхонаи истеҳсолӣ дар соҳаҳои гуногуни саноат бо фарогирии 20 000 ҷойҳои нави кории доимӣ ташкил карда шудааст, ки аз онҳо 80 корхонаи муштарак бо фонди оинномавии беш аз 800 миллион сомонӣ мебошад. дар ин давра ҳамчунин истеҳсоли беш аз 35 намуди маҳсулоти саноатии нав ба роҳ монда шуд. умуман татбиқи босамари ислоҳоти иқтисодӣ дар 10 соли охир имкон дод, ки рушди устувори иқтисодиёти мамлакат ҳамасола ба андозаи то 7% таъмин гардида беш аз 650 000 ҷойҳои кори доимӣ таъсис дода шавад. тафсилоти бештар дар гузориши Зоиршоҳи Тавоимурод. фаъолияти соҳибкорӣ ва натиҷаҳои назараси он дар рушди иқтисоди миллӣ. барои рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби сармоягузорӣ имкониятҳои зиёде дар Тоҷикистон мавҷуданд. қабули қонун, ислоҳоти иқтисодӣ ва санъатҳо паҳлӯи муҳим барои рушди соҳибкорӣ аст, ки то имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи онро муҳиму аввалин дараҷа медонад. татбиқи босамари ислоҳоти иқтисодӣ дар 10 соли охир имкон дод, ки рушди устувори иқтисодиёти кишвар ҳамасола ба андозаи то 7% таъмин гардида беш аз 650 000 ҷойҳои кори доимӣ таъсис дода шавад ва даромади пулии аҳолӣ 4 баробар афзоиш ёбад. бо дастгирӣ бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба қонун тағйир иловаҳои зарури ворид карда шуданд. айни замон шумораи ҳам мақомоти иҷозатдиҳанда ва ҳам номгӯи ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ кам карда шуданд. айни замон дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ 19 мақомоти иҷозатдиҳанда ва 74 номгӯи ҳуҷҷати иҷозатдиҳӣ пешбинӣ шудааст. маълумоти омурӣ нишон медиҳад, ки дар давраи истиқлолӣ ба соҳаҳои иқтисодиёти кишвар сармояи хориҷӣ дар ҳаҷми беш аз 84 миллиард сомонӣ, аз ҷумла дар ҳаҷми 37 миллиард сомонӣ сармояи мустақими хориҷӣ ворид гардидааст. имрӯз роҳбарони 10% корхонаҳои хурду миёнаро занону бонувон ташкил медиҳанд ва саҳми онҳо дар рушди иқтисодиёти миллӣ назаррасанд. бо мақсади дастгирии бонувони соҳибкор ба касбомӯзӣ ҷалб намудани онҳо, балон бардоштани саводнокии онҳо грантҳои президентӣ таъсис дода шуданд, ки дар баробари рушди соҳибкории бонувон инчунин барои беҳтар намудани некуаҳволии оилаҳои онҳо низ шароит фароҳам меорад. бо мақсади тавсеяи дастрасии соҳибкорон аз ҷумла бонувони соҳибкор, муассисаи давлатии фонди дастгирии соҳибкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ таъсис дода шудааст. то имрӯз аз ҷониби фонди мазкур ба 148 лоиҳаи соҳибкорӣ ва маблағи 162 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод карда шуданд. шумораи субъектҳои соҳибкорӣ ба 300 000 расидааст, ки ин нисбат ба давраи то оғози ислоҳоти ба қайдгирӣ қариб 85% зиёд мебошад. ба мамлакат дар 3 соли охир ба маблағи умумии зиёда аз 13 миллиард сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ ворид гардида, содироти маҳсулоти соҳа ҳамагӣ 1.2 миллиард сомониро ташкил кардааст, ки аз ҳаҷми воридот 12 баробар кам аст. ҷорӣ намудани имтиёзҳои гумрукӣ барои воридоти техника ва технологияҳои таъиноти кишоварзӣ ба инкишофи соҳа заминаи мусоид фароҳам овард. фаъолияти соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз манбаъҳои асосии даромаднокии аҳолӣ ва худи даромаднокии буҷаи давлати имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷодаи дастгирии соҳибкорон фаъолиятҳои гуногуншаклро мавриди амал қарор додааст, ки вобаста ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти соҳибкорӣ манфиатбахшии соҳибкорӣ аз ҳисоби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати озод кардан аз пардохтҳои содиротӣ ҳангоми содир кардани молҳо аз қаламрави гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта шудааст. ҳамзамон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тренингҳо ва машваратҳои гуногуншакл барои муайян кардани маърифати худи соҳибкорӣ дар миқёси ҷумҳурӣ мавриди амал қарор гирифтааст. дар маҷмӯъ дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ислоҳоти иқтисодӣ ва татбиқи барномаҳои давлатии соҳавӣ имрӯз натиҷаовар арзёбӣ мегардад ва барои фаъолияти натиҷабахши ояндаи соҳибкорону сармоягузорон нақшаҳои мукаммал тарҳрезӣ ва амалӣ мегарданд.
зуршои тағоимрод Раҷаб Али Маҳмадалӣ, ахбор. аз ҷониби ситод оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Шамсиддини вилояти Хатлон машқҳои омодагӣ баргузор гардид. мақсад аз баргузории машқҳо омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода ва пешгирӣ аз хатарҳои эҳтимолӣ мебошад. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. дар доираи беҳтар гардидани омодагӣ ба мудофиаи гражданӣ дар ҳолати сар задани ҳодисаҳои табиӣ аз ҷумла боридани боронҳои пайдарпай, омадани сел ва зери хавф мондани ҳудуди шаҳраку ҷамоатҳои деҳот дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон машқҳои омодагӣ баргузор гардид. макони чорабинии деҳаи хоҷағалтони ноҳия интихоб шуда буд ки дар ҳолати эҳтимолии сар задани ҳодисаҳои табиӣ мебояд аҳолии деҳа ба ҷои бехавф кӯчонида шаванд. баргузоркунандагони чорабинии мазкур дар ин рӯз техникаҳои барои бартараф кардани хавф заруриро омода намуданд. дар ҷараёни бартарафсозии офати табиӣ ва ба вуҷуд омадани хавф тариқи самаранок истифода бурдани техникаҳои заруриро ба бошандагони деҳа нишон доданд. қобили қайд аст ки баргузории чунин чорабиниҳои омӯзишиву машқҳо ҷиҳати пешгирӣ, тарзи рафтори дуруст ҳангоми сар задани офатҳои табиӣ, бо худ доштани ашёи зарурию дигар лавозимоти муҳим аз ҷониби ситоди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба иштирокчиён аёнӣ нишон дода шуд. таъкид гардид ки дар мавриди сар задани чунин ҳодисаҳо сокинони деҳа ба саросемагӣ роҳ надода бе ягон ваҳму ҳарос аз рӯи нишондодҳои кормандони ситоди мудофиаи гражданӣ амал намоянд. сокинони деҳаи хоҷағалтон бо назардошти талаботҳои қоидаҳои маъмулии бартарафсозии офатҳои табиӣ амал намуда аз худ ҳушёрию зиракӣ нишон дода оҷилан ба ҷои бехавф кӯчонида дар як вақт хавфи ба вуҷуд омаданро бартараф намуданд. чунин машқҳо имкон медиҳанд ки сокинон дар мавриди сар задани ҳолатҳои фавқулода ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор дошта бошанд ва дар ин маврид чӣ кор кардану кадом амалҳоро анҷом доданашонро донанд. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. бар асари бемории сироятӣ дар Мадагаскар 74 нафар ҳалок шуда, садҳо каси дигар бистарии беморхона гардиданд. тирпаронӣ дар боғи истироҳатии штати Мэриленди, Штатҳои Муттаҳидаи Америка ба марги 3 нафар боис шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар Мадагаскар беморӣ тоун тораф паҳн мегардад. дар ин кишвар аллакай аз бемории мазкур 74 нафар ҳалок гардиданд. давоми 2 моҳи охир дар Мадагаскар 805 нафар гирифтори бемории тоун ба қайд гирифта шудааст. аз рӯи маълумоти табибон ҳолати мураккаб дар пойтахти Мадагаскар ба назар мерасад. ҳукуматдорони Мадагаскар аз сабаби паҳншавии бемории сироятӣ фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ва донишгоҳҳоро қатъ намуда корҳои профилактикӣ мегузаронанд. дар ҳудуди боғи истироҳатии штати Мэриленди, Штатҳои Муттаҳидаи Америка тирпаронӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса 3 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар маҷрӯҳ шуд. ҷинояткори номаълум аз яроқ ҷониби одамон оташ кушода, баъдан аз маҳалли ҳодиса фирор кардааст. кормандони мақомоти полис дар рафти гузаронидани амалиёти махсус силоҳбадастро боздошт карданд. дар яке аз шоҳроҳҳои штати Флоридаи Штатҳои Муттаҳидаи Америка ҳавопаймои хурд нишасти садамавӣ анҷом дода ба нақлиёти сабукрав бархӯрд. бар асари ҳодиса 5 нафар ҷароҳат бардоштанд. кормандони хадамоти дахлдор захмиёнро ба беморхона интиқол доданд. аз рӯи маълумоти баъзе аз расонаҳои хабарӣ, ҳавопаймо ҳангоми фуруд омадан ба 2 нақлиёт бархӯрдааст. дар яке аз муассисаҳои таълимии шаҳри Майами, Штатҳои Муттаҳидаи Америка қубури интиқоли гази табиӣ суроғ гардида 14 нафар заҳролуд шуданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ мактаббачагон ва сокинони наздикии бинои таълимиро ба ҷойҳои бехавф кушонданд. заҳролудшудагон аз ҷониби кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба беморхона интиқол дода шуданд. ҳамаи зарардидагон кормандони муассисаи таълимӣ мебошанд. дар шаҳри Херес де ла Фронтераи музофоти Кадиси Испания боришот обхезии шадидро ба миён овард. кӯчаву хиёбонҳои ин шаҳр ба дарё мубаддал гардида, аҳолӣ дучори мушкилиҳои зиёд шуданд. дар натиҷаи боришот таҳхонаву ошёнаҳои биноҳои истиқомативу маъмурӣ зери об монданд. бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ идома дорад. дар яке аз роҳҳои шаҳри Харкови Украина нақлиёти сабукрав гурӯҳи одамонро зер кард. дар пайи ҳодиса 6 нафар ба ҳалокат расида, 6 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. тибқи иттилои расида, ронандаи нақлиёти сабукрав аз ӯҳдаи идораи он баромада издиҳоми одамонро зер кардааст. ронанда аз тарафи кормандони мақомоти полис боздошт гардида, зери пурсиш қарор дорад.
дар муассисаҳои соҳаи маорифи ноҳияи абдурахмони ҷомӣ барои зимистонгузаронӣ бояд 450 тонна ангишт захира карда шавад. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ гузарондани мавсими сармо ташкилоту идораҳои ноҳия ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи абдурахмони ҷомӣ. аз рӯи иттилои намояндагони ситод оид ба зимистонгузаронӣ дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва ҷамъияти матлубот мувофиқи талабот ба давраи имсолаи сардиҳо омодагӣ гирифтанд. пеш аз ҳама тибқи шартномаҳои мавҷуда ҷамъияти матлубот аз ноҳияи айнӣ ва шаҳри Истаравшан ҳам маводи ғизоии сифатнок ва ҳам ангиштсангро ворид карданд. пиёз 30 тонн бояд мо захира кунем. мо 44 тонн пиёз дорем нақд. хеле ки дар навор мебинед ҳаст. карточка бе ягон захира мо карточка 29 тонн ҳозираш овардем. иншоалло бо нақшааш бо миёрем. дар ноҳия таваҷҷӯҳ ба фаъолияти мунтазами бахши мактабу маориф равона гардида дар ҳамин замина муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо маводи сӯзишворӣ таъмин карда шуданд. ангишта мана есе ки 80 тонн мувофиқи нақшаи чорабинӣ ҷамъияти матлубот аст. мона ки 155 тонн 12 нуқтаи ангишти дар деҳоти дар ноҳия ташкил кардем ки ҳамин ангишт бар масъалаи зимистонгузаронӣ пурра таъмин карда шавад. воқеан ҳам муассисаҳои таълимии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ қисми бештарашон бо маводи сифатноки сӯхт дастрасӣ пайдо карданд. барои давраи зимистонгузаронии солҳои 2017-2018 аллакай мо зиёда аз 10 тонн ангишсанг қабул кардем. муассисаи таълимӣ бо хати озоди барқ таъмин аст. барқи мо доимӣ аст. ба ғайр аз ин шабакаи ягонаи барқдиҳӣ дорем ки воситаи шабакаи ягонаи гармдиҳӣ синфхонаҳо ва умуман дохили бинои муассисаи таълимӣ бо гармӣ таъмин мешавад. қисман муассисаҳои таълимӣ ки солҳои гузашта масъалаҳои ҷиддӣ дар самти бомпӯши биноҳо доштанд пайи ислоҳи камбудиҳо шуданд. як масъалаи асосие ки солҳои пешин буд аз бомои кӯҳна фарз кам об мечакиданд. ҳамина и сол ҷобаҷо сохтем. хоб чорабинӣ барои гузарондани зимистона бо муваффақият ба этмом расондем. 11 тонн ангиштанг тайёр кардем. ҳаст дар склад ҳамаш ҷобаҷо. 32 дона печи ангиштмесӯзондагӣ тайёр шуд. ба баъзе турбои ва сурох дузан ва ёрам ҷобаҷо кардем. хоб зиёда аз 400 литр сӯзишвории соляркаам тайёр дорем. ҳезум ҳаст. дар чанд муассисаи таълимӣ ки мо ҳузур доштем вазъи хуби омодагӣ ба давраи сардиҳо ба мушоҳида расид. дар мактабҳои рақами 57, 62, 6, 5 ва 1 ноҳияи абдурахмони ҷомӣ захираи ангишт бо назардошти бақия аз соли гузашта ба андозаи кофӣ дониста мешавад. мо аз ҳисоби ҷамъияти матлуботи ноҳияи абдурахмони ҷомӣ бо миқдори 10 тонна ангишт оварда захира кардем. дар лисеи интернат 14 синфхона фаъолият мекунад. 14 синфхона бо печҳои барқӣ радиатор таъмин мебошад. умуман ки гуфтан мумкин аст ки захираи ҳезум дар лисеи интернат ба миқдори 6 куба мо захира кардагӣ ҳастем. боварӣ гуфта метавонем ки зимистони имсола мо бе ягон мушкилӣ гузарда метавонем. омодагӣ ба ин давраи пурмасъул дар ҳақиқат ба иншооти соҳаи маориф муҳим дониста мешавад, чаро ки муассисаҳои таълимӣ ба тарбияи насли навра сару кор доранд ва фазои муносиби илмомӯзӣ ҳамвора таҳти назорату ғамхории ҳукумати мамлакат қарор мегирад. имсол ҳам дар назар аст ки талошҳои ҳукумати ҷумҳурӣ дар расидан ба истиқлолияти энергетикӣ натиҷаҳои нек ба бор меорад. аз ин рӯ қисмати бештари таълимгоҳҳо метавонанд ки бо истифода аз барқ ҳарорати мӯътадили синфхонаҳоро тавассути печҳои гармидиҳандаи барқӣ роҳандозӣ намоянд. бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар ҳамаи ниҳодҳои сарраёсати давлатии хадамоти оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба муносибати эҳтиёткорона ҳангоми истифодаи барқу воситаҳои газӣ дар давраи зимистон гузаронида шуда истодааст. гузориш аз шаҳри Истаравшан.
дар натиҷаи наандешидани чораҳои зидди сӯхтор ва беэҳтиётӣ, беназорат гузоштани бачагони хурдсол, муносибати нодуруст бо таҷҳизоту ашёи барқии рӯзгор, дар шаҳри Истаравшан давоми соли якчанд сӯхтор сар зада хисороти калон дар пай гузошт. То имрӯз дар шаҳру деҳоти Истаравшан 34 ҳодисаи нохуши сӯхтор ба қайд гирифта шуда, сокинон беш аз 600 000 сомонӣ зарари моддӣ дидаанд. дар 9 моҳи соли ҷорӣ 34 адад ҳодисаи нохуши сӯхтор ба амал омадааст дар шаҳри Истаравшан ки зарари моддии он 612787 сомониро ташкил медиҳад. мунтазам аз тарафи кормандони шаҳри Истаравшан дар манзилҳои истиқомати шаҳрвандон сафарбар карда шудааст. дар як вақт мутобиқ ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 177 аз санаи 4 апрели 2017 дар бораи омодагии ташкилот ва муассисаҳои иқтисодии иҷтимоӣ барои зимистонгузаронӣ солҳои 2017-18 нақша ба чорабинӣ дар қисм ташкил карда шудааст. барои коҳиш додани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор, кормандони хадамоти мазкур мутобиқ ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи октябр бо рамзи марҳилаи муҳофиза бо аҳолии деҳаву кумитаҳои маҳаллаҳо ва ҷамоатҳои деҳот суҳбат доир месозанд ва варақаҳои огоҳсозандаву пешгирикунандаи ҳодисаҳои нохуш аз сӯхторро паҳн менамоянд. намояндагони сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан дар ҷамоати деҳоти Зарҳалол барои омодагиҳо ба фасли зимистон ва муносибати эҳтиёткорона ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқиву газӣ махсус таъкид намуданд. аз хонаҳои баъзе ҳудуди ҷамоат дидан кардем ва бо мардум дар бораи пешгирии сӯхтор ва ҳолатҳои нохуши сӯхтор суҳбатҳо гузаронидем. дар радифи ташкили ҷамъомаду вохӯриҳо кормандони қисми мустақили даҳуми хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Истаравшан оид ба беназорат гузоштани бачагон, муносибати эҳтиёткорона ҳангоми истифодаи асбобҳои барқию газӣ ва мунтазам бо хабар будан аз оташдону ҳезумхонаҳо маслиҳатҳои судманд доданд. мавриди тазаккур аст ки корҳои фаҳмондадиҳии ҳайати шахсии кормандони қисми мустақили даҳуми хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Истаравшан дар раванди омодагиҳо ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2017-2018 арзёбӣ мегардад. тамошобинони муҳтарам, нашри ин соатаи барномаи иттилоотии ахбор ба поён мерасад. шуморо бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъда ошно месозем. хайр, саломат бошед.